Абдуллоев бек, истиқоматкунандаи Шериф Ҳасани, қишлоқи Шериф Ҳасан, ана ҷамоати Озодагон, паи 5. Мо ҳаминҷа соли то 57 купру кардам ҳаминҷада. Ана моҳо 3-4 хоҷагӣ ҳаминҷа купру мошин мегузарондем, ҳамаша мегузарондем. Ҳаминҷа як 4-5 сол пеш ана кандан ҳами купрука. Купруки роҳои мо маҳкам шид. Додарам намедонам кадом асос хати кан чикор кард, ҳаминҷа роҳои моро маҳкам кард. Мегӯем ки раҳ те раҳ наметиҳанд, ин ҳамита шароит мо бисёр вазмин. 3-4 кас дар хона бе замину бе ҳеҷ чиз мегӯем, ҳаминҷа хона кунем, гузашта наметавонем. Ина комитети замин мебия, ҳеҷ чи назорат намекунад. Комитети замин мегӯяд ки ҳамаша дар дасти худшай, чӣ коре фората кардан мегирад. Комитети замин ноҳия муроҷиат кардем, ина комитети замин мебия, ҳеҷи моро ҳеҷ мекунад. Тарафи чӣ мекунад, ина инҷа купрук буд, ана купрука канд, ҳамун бародарам барқас канд. Дар инҷа зора мекунем ки хая мошингизар муне намемонанд. Ина мита дига мо маҳлақ ина нига 4-5 сол пеш ина мина кардан дар даруни о бояд ариқ хай. Ана охам ина хай бояд 2 метрша муне мо гузарем мегим ва кала намегиранд. Ина мита дига намедонем дар куҷо шикоят кунем, дар куҷо гапмон назанем, куҷои гап мезанем, гапмон намегузара. Ба комитети замин ариза кардем, дар ма сохта шуда ки тамоман дурӯғ аст. Соли 63 гӯё сохтагия ки ина бачаи акам ина ҳаминҷа ҳама ма бир фурӯғ инҷа труба доштум, бир фурӯғ инҷа оҳано драму купрука бир фурӯғ. Ана ина мига дига мондем мо мустар, куҷое мерем гапмон намегузара, саргардонем. Прокурор мерем, инҷа мерем, ҳал намешавад ягон чи. Аделам судам арза додем, ина ҳоли ҳеҷ маълум нест. Ҳама ҷо муроҷиат кардем. Комитети замин мебинем, даст хати як ишорат мекунад мерава, ина мехел мега, намедонем мо чикор кунем дига. Харита нест. Купрука мега ки паспорт ёбе биё, купрука чӣ надорад документ. Ох кадом купрука, хай купруки давлатӣ набошад. 4 хоҷагӣ инҷа мегузашт, 4-5 хоҷагӣ мошин мегузашт, ҳамаш мегузашт. Набояд кани парто. Уна бетона уна ҳамонҷа истодиянд. Вақте ки ҳаминҷаро ба ба суд ва пай кардан муроҷиат мекунад, раиси суд омад ҳаминҷа ба ҳуҷҷатҳое ки бояд ҳамин корро ҳал мекардан, гӯё ки инҷа дар харита нест, ва кумитаи замин ҳамчун дар харита вуҷуд надорад, ягон мушкилиро ҳал намекунанд ки оё кадом мақомоте мебиёяд ки дар ҳолати санитарӣ дар вай мумкин нест оғла дар лави ариқ сохтан ки ҳазорҳо одами дига аз таҳ об мехӯрад, вай мекунанд. Дидаву худсарона сохтани бино дар лави ариқ ё ки дидаву дониста маҳкам кардани худаш мумкин нест. Ягон мақомот ба ҷавобгарӣ намекашаш. Заминои замине ки ӯ ҳаст, ягон мақомот вақте раис суда мегӯям биё ина чен кунем, дар шоҳидӣ ҳам иша уша чен кунем, мегӯянд ки вай мо як бор чен кардем, бас дигар ҳеҷ кас чен намекунад. Мушкили бо вай ба ҳамин амаким, бача амаким, боз бачаи амаким худаш худсарона ина ба ин ҳамсояро омада дар хонаш таҳдид карда ки агар дар ин ҳуҷҷат имзо намекунӣ, мо тура ихе мекунем, метунем дуруи аз худаш ина бо худаш бипурсия ки ай Россия ман ҳамчун раиси маҳалла занг задан ки бачаи амак ҳами зани мана рафта дар хона таҳдид кардиям. Ман ҳамчун раиси маҳалла нозири минтақавиро занг задам, омад баёнотош нагирифт, ягон чораҷӯӣ накардан, ягон чораҷӯӣ нашид нисбаташ. Ки инҷа купруки калоне буд ки уна бетонош ҳамонҷа аст, уна бетони калониш. Ҳеҷ кас чораҷӯӣ. Замин мегӯяд ки соли 1963 сохтагия ки тамоман нодуруст аст. Ин қадар дурӯғу чизе ки мехоҳанд менависанд, ягон мақомот ҳамин чизи гуфтаи ӯро тафтиш намекунад. Ман мехоҳам ки инро бисанҷа, як бор мақомоти қудратие ки бисанҷа ҳамира, агар дар ҳолати ҳамин дуруст бошад, мана ба ҷавобгарӣ кашам. Вақте нест ҳамон одаме ки дурӯғ мекунад, ҳамин ҳуҷҷатҳои қалбакӣ дурӯғ мегӯяд, дар чашми мақомоту хоб мешавад, ба ҷавобгарӣ кашида шавад. Як 5-6 сол ҳамин вақте ки ҳамин вая кандан бо ваъдае ки дар инҷа куприки замонавӣ месозанд, ира мо кунем Вай мекунем вақте кандану фурӯхтанаш чай амаки Шарипов Нусратло дар металлолом фурӯх ҳама оҳаноша ба мушкили мо ягон ҳами кадом мақомоти давай мекунем расидагӣ намекунем. Ин давоми чанд сол шид ҳамиҷа баҳс ҳами ҷанҷол рафтаиста. Бибинед ки дар вақте ки куприк буд инҷа 5-6 метр роҳи мошингузаре буд ки тамоми мушкилиро мо ба ҳамин ҷа ҳамон мошин ҳал мекард. 5-6 хоҷагӣ ҳал мекард. Имрӯз оварда ба як аз сабаби забт кардани ҳамин болои замини аз ҳисоби бачаи амакӣ инҷа дигар на раҳ дорем. Зиёда аз 5-6 сол мешавад ки на раҳ ҳаст, на ягон чиз, на раҳи гузар. Ба як вая мушкилӣ дучор шудагием ки ҳеҷ кас чораандешиш намекунад. Бибинед ки як раҳи калони 5-6 метра купрук ба чӣ ҳол оварда расондагиам. Он бетонои купруке ки имрӯз аз тарафи кумитаи замин мегӯянд ки купрук вуҷуд надошт, купрук вуҷуд надошт дар инҷа дар харита купрук нест. Ин ҳамин чизо шоҳиде ҳастанд ки бинед ки чӣ қадар бетонои калон, чӣ қадар купруки калон инҷа буд ки мошино мегузашт инҷа ҳама мушкилро мо ба ҳамин ҳал мекардем. Имрӯз аз тарафи кумитаи замин мегӯянд ки инҷа купрук нест, дар харита купрук нишон додагӣ нест. Набошад тамоми купрукҳое ки ҳастанд ҳар кадоме ки хоҳа пеш худаш худсарда биёяд кана бифурӯша, ӯ дар харита нест. Ягон вай бояд чораҷӯӣ накунад ягон кас. Як дар рӯи замин аз рӯи қонуни санҷида дида бурмадаша мушкилиро ҳал кунанд. Ягон кас чораҷӯӣ намекунад ки инамиё ҳамаш дар бетонои ҳамон куприке ки ино кандану оҳаноша фурӯхтану то 5-6 солаҳо пеш инҷа сохтагия. Дар кумитаи замин мегӯяд ки соли 1963 дар ҷавобе ки дар прокуратура карда буданд мегӯяд ки дар 63 сол сохта шудагия. Ин тамоман дурӯғ аст. Ин тамоман аз чӣ пеш чизе хоҳад менависад, мафи ӯ медонад ки ягон дурӯғ ҳам ҷавобгарӣ дар намекашанаш. Чизе хоҳад менависад ки аз соли 63 тамоман дурӯғ аст. Ина шугуна ҳамаи хештабори вай мекунанд шоҳидои ҳолае ки инҷа купрук буда, ира барқастона сохтагиям. Купрук набуда инҷа. Инҷа ягон ҳақиқат чи нест, инҷа барқаст кардаги нест ягон чиз. Инҷо будана, мо аввал буданем. Купрук ҳама ҳай хеле ки боша ҳама оғил доранд далаёри.